салом бача. бозгашт ба низоми таҳсил ва таътилҳо дар макотиби миёна ба 4 мавсимро аксари устодон ва хонандагон дар мактабҳои таҳсилоти умумӣ истиқбол карданд. ба қавли онҳо, пас аз ҳар 2 моҳи таҳсил 1 ҳафта ва ё 10 рӯз таътил кардан фишори равониро аз дӯши хонандагон ба хусус муҳассинини синфҳои поёнӣ мебардорад. вақте ки бачаҳо таътили зимистона метавонанд як моҳи дароз он чизое ки мехонданд ҳама ина фаромӯш мекарданд. муаллимда душвор буд. вақте ки аз таътили як моҳа меомаданд, мо муаллимо ба ваё саволу ҷавоб мекардем, дар каллаи бача ягон чи мондагӣ нестай. ва ё як моҳ дар ҳамин хона дам мегирифтанд, не китоб мехонданд, не ҳичи. бар асоси қарори ҳукумати Тоҷикистон 4.1 дар мактабҳои таҳсилоти умумӣ аз 1 сентябр то 31 октябр, 4.2 аз 11 ноябр то 31 декабр, 4.3 аз 11 январ то 20 март ва 4.4 аз 1 апрел то 14 июн идома меёбад. тибқи ин қарор соли таҳсил 36 ҳафтаро дар бар хоҳад гирифт ва интиҳои таҳсил 14 июн хоҳад буд. аммо тамдиди таҳсил то 14 июнро аксарият номутобиқ ба шароити Тоҷикистон унвон мекунанд. ҳавои шаҳри Душанбе бениҳоят гарм мешуд. зимхонаҳо бисёр гарм мешуданд. хонандагон то ҳатто ман шоҳиди он як воқеа ҳастам ки духтарҳо 2-3 нафар рафти дарси ман беҳуш шуданд аз ҳавои гарм. муҳассилине ки дар гузашта бо низоми идомаи таҳсил то 25 май ва 7 июн ошно ҳастанд, тамдиди дарсҳо то 14 июнро дар шароити иқлими Тоҷикистон беманфиат медонанд. дигар шаҳрҳо дар Европа, Россияда уже 25 тамом мекунанд. экзаменора уже тамом мекунанд. 25 27 максимум то 30. а 14 климати моро медонад ки беҳад мушкил аст. 40-45 градус мешавад то 14 и ҳама медонад ки то 14 ҳеч кана намехонад. просто мераванд бо обратно хона. пеш аз ҳамон қонун обровардан бояд мепурсиданд дар кор аст, дар кор нест. ҳамара ба фикрам ҳама мехоҳад фикр мекунад ранги ман. ин дар ҳолест ки охири моҳи майи имсол беш аз 600 падару модар бо ирсоли як нома ба ҳукумати кишвар хостори баргардонидани занги охир ба 25 май шуда буданд. онҳо аз тӯлонӣ будани соли таҳсил ки бидуни истироҳат дар мавсими тирамоҳу баҳор ва дар гармои тобистон то 7 июн идома мекард нигаронӣ карданд. 8 соли пеш дар авҷи буҳрони энержӣ ва мушкили таъмини гармӣ дар мактабҳо бо қарори вазири маорифи вақти Тоҷикистон Абдуҷаббор Раҳмонзода аз ҳисоби ихтисор шудани таътилҳои якҳафтаинаи тирамоҳӣ ва баҳорӣ муҳлати таътили зимистон то 1 моҳ тамдид шуда моҳи январро фаро мегирифт. дар як қарори дигари вазорат таҷлили занги охир ҳам манъ шуда рӯзи охири дарс на 25 май балки 7 июн таъин шуда буд.